ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи ба мансаби мудири бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таъин намудани Амонқулов Хусрав. мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, моддаҳои 25 ва 26 кодекси меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти мактуби розигии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2022 таҳти рақами 1-12-218 қарор мекунам. Амонқулов Хусрав Ҳайдарович аз 28 январи соли 2022 ба мансаби мудири бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таъин карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. фаъолияти шӯрои собиқадорон, шӯъбаи корбозанон ва оилаи комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар соли 2021 натиҷагирӣ карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. дар толори шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент бо иштироки бонувони фаъол ва собиқадорон аз фаъолияти шӯъбаи корбозанон ва шӯрои собиқадорони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар соли гузашта натиҷагирӣ карда шуд. ҷаласа бо суханронии раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода оғоз ёфт. Мурод Шукурзода меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуда, пас он мудири шӯъбаи корбозанони кумитаи иҷроия Мавлуда Тоҷиева ва раиси шӯрои собиқадорони ҳизб Ҳомида Холова аз чорабиниҳое ки соли гузашта бо ҷалб ва иштироки бонувон ва собиқадорони ҳизб доир шуданд, нақши онҳо дар пешбурди корҳои ҳизбии тарбияи насли ҷавон дар рӯҳии дӯстдоштани ватан ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ, татбиқи қонунҳо дар бораи танзими расму оин ва анъана, таълиму тарбияи фарзанд, дастгирии бонувон ва собиқадорони эҳтиёҷманд сухан карданд. дар идомаи суҳбат раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент иброз дошт ки бояд миёни аҳолӣ вохӯриву мулоқотҳоро бештар намоем ва сафи ҳизбиёнро зиёд намоем. ҳамзамон аз кулли мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент хоҳиш намуд то барои бо сифати баланд ва замонавӣ бунёд намудани бинои кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо кормандони кумита ҳамкорӣ намоянд. дар ҳузури иштирокчиёни ҷаласа нақшаҳои фаъолияти шӯъбаи корбозанон ва шӯрои собиқадорони ҳизб дар соли равон тасдиқ карда шуд. мудири шӯъбаи корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр Ҳамзира Замонова дар бораи нақши занон дар ҷомеа, таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат ба онҳо, ҳамкории густурда бо кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон сухан гуфт. инчунин роҳбари дафтари матбуотии кумитаи иҷроия, собиқадори ҳизб Турдибой Солиҳзода ва узви фаъоли ҳизб, корманди китобхонаи шаҳрӣ Парвина Маҳмадиева мулоҳизаҳояшонро оид ба беҳдошти фаъолият дар самти кор бо бонувон ва собиқадорони ҳизб баён намуданд. дар фарҷом бошад раиси кумитаи иҷроия Мурод Шукурзода аз вазифаҳои умдаи ҳизбиён, хоса бонувон ва собиқадорони ҳизб дар марҳилаи ҳозира ёд намуд ва барои иштирок дар чунин як ҷаласа ба ҳозирин арзу сипоси хешро баён дошт. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солиҳов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. пас аз таваққуф дар соли 2022 шумораи аввалини моҳвораи Симо ба нашр расид. шумораи аввалини моҳвораи Симо дар соли 2022 пас аз каме таваққуф боз ба нашр расид. он аз 8 саҳифа иборат буда. дар саҳифаи аввалин пас аз шиноснома муҳимтарин хабару рӯйдодҳои шаҳри Панҷакент чоп шуданд ки идомаи он дар саҳифаи навбатӣ буда. дар он хабаре бо номи соҳибкорӣ рушд мекунад аз вохӯрии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо соҳибкорон ба нашр расидааст. аз суханони Абдухолиқ Холиқзода ки соҳибкоронро ҳатман дастгирӣ мекунем ва соҳибкорӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент рушд мекунад гуфта мешавад. ҳамзамон дар ин шумора чанд навгониҳои дигар низ ба нашр расиданд. қиссаҳои ҷолиб, маълумотҳои аҷиб баҳри саводнокунии молиявии насли ҷавон, тарғибу ташвиқи ҳаёти солим, ҳикояҳои хонданӣ баҳри баланд бардоштани фарҳангу маданият ба хонандагон пешниҳод гардидааст.
инчунин дар нашрҳои навбатии моҳвораи симо хонандагон метавонанд ба саволҳои худ таҳти рубрикаи пурсед ҷавоб медиҳем аз ҷониби ҳуқуқшинос посух бигиранд. дар шумораи 5 сада ҷашни равшаноӣ ном мақолаи рӯзноманигор Майсара Тиллоева рӯи чоп омадааст ки он аз таърих ва таҷлили ҷашни сада мегӯяд. дар умум моҳвораи симо баҳри аудитории худ маълумотҳои гуногунро бо сифати баланд рӯи чоп овардааст ки дар он ҷаҳон маънӣ нуҳуфта. ёдрас мешавем ки моҳвора моҳе як маротиба дар шаҳри Душанбе бо теъдоди 500 нусха дар матбаъаи Мегапринт ба нашр мерасад. фарзанди бостоншиноси шинохта Абдурауф Разоқов Фарҳод Разоқов дар садамаи нақлиётӣ ҷон бохт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. номзади илмҳои таърих бостоншинос Фарҳод Разоқов санаи 3 январи соли равон дар синни 37 солагӣ дар як садамаи нақлиётӣ дар роҳи айни Панҷакент ба ҳалокат расид. Фарҳод Разоқов фарзанди бостоншиноси шинохта Абдурауф Разоқов мебошад ки дар давлатҳои Олмон ва Русия таҷрибаи кориашро сайқал додааст. Фарҳод Разоқов ҳанӯз аз давраҳои мактабхонааш дар ковишҳои бостоншиносии саразм ба падараш ёрӣ мерасонид. маҳз бо кӯшишу талошҳои Абдурауф Разоқов баъд аз хизматҳои устодаш Абдуллоҷон Исоқов ковишҳои археологӣ дар саразм равнақ меёбад. падараш Абдурауф Разоқов чандин сол мудири пойгоҳи бостоншиносии саразм буда дар рушду нумӯи илми бостоншиносӣ хизматҳои шоён намудааст. Фарҳод Разоқов санаи 25 декабри соли 1984 дар оилаи хизматчӣ дар шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро хатм намуда ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дохил шуда буд. ҳамчунин марҳум хатм кардаи донишгоҳи Славянии ҷумҳурӣ ва аспирантураи Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш мебошад. ӯ мудири кафедраи бостоншиносӣ дар донишгоҳи Славянӣ буда унвони илмиашро дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ҳимоя намудааст. саҳми Фарҳод Разоқов дар ковишҳои бостоншиносӣ дар пойгоҳи бостоншиносии саразм назаррас аст, мегӯяд таърихшинос Шароф Қурбонов. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ марҳум Фарҳод Разоқов муаллифи даҳҳо мақолаву рисолаҳои илмӣ ва китоб мебошад. мудири пойгоҳи бостоншиносии Панҷакент саразм Норинисо Худоёрова вафоти Фарҳод Разоқовро як талаффути бузург дар илми бостоншиносӣ арзёбӣ намуд. маъмурият, иттифоқи касаба ва кулли кормандони ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент нисбати вафоти фарзанди ходими калони илмӣ Абдурауф Разоқов, номзади илмҳои таърих бостоншинос Фарҳод Разоқов андӯҳгин буда ба аҳли оила, пайвандони марҳум ҳамдардии амиқ баён намуда аз даргоҳи худованд сабри ҷамил мехоҳанд. аҳли кормандони пойгоҳи бостоншиносии Панҷакент саразм ба ходими калони илмӣ Абдурауф Разоқов бинобар сабаби вафоти нобаҳангоми фарзандаш андӯҳгин буда ба аҳли хонавода аз даргоҳи илоҳӣ сабри ҷамил мехоҳанд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таҳниятиву хонаводиро хоҳонем. то барномаи навбатӣ шоду пирӯз бошед. хайр.